Гандумро орд мекунед. На бинеш ше гандум. Озиқ чура. Хат хагадия. ин осиёи обӣ аст. муҳаррики он ба воситаи об ҳаракат карда гандумро орд мекунад. осиёи мазкур аз замонҳои пеш то имрӯз ба мардуми деҳаи мадрушкат хизмат мерасонад. осиёбони 65-сола Одина Алиев 21 соли охир гандуми сокинонро тариқи осиёи бобоияш орд мекунад, аммо бар ивазаш маблағ талаб намекунад. вале аз 100 килограмм гандуми орд кардааш 5 килограммро ба худ мегирад. бобоҳои калонаво мондагӣ мелик фаррух гуфтагӣ одам билад. аз вай бачаш мелик занфар мондаа. аз мелик занфар ба ман монд. то ҳоли ма кор кардам мусад. деҳаҳои иштошу мебиёд, валғунд мебиёд, падаск мебиёд, ё вақт агар ғала дошта бошад. ага қишлоқҳо ҳамаш мебиёд. аз сабақ, табуш. осиёи обии бобоӣ на танҳо барои сокинони деҳаи мадрушкат, балки барои аҳолии деҳаҳои наздик хизмат мерасонад. дар деҳаи мадрушкат, ки ба Кӯҳистони Мастчоҳ тааллуқ дорад, ҳамагӣ 3 осиё мавҷуд аст, ки 2 адади дигараш тариқи барқ кор мекунад. танҳо осиёи одинаамак бобоӣ мебошад ва фаъолияти он аз оби равон вобастагӣ дорад. яъне мавсими кори осиёи бобоӣ аз моҳи август шурӯъ карда то ноябр давом мекунад. ремонтлab polni charxa novasha hamisha anav kardem novash atana chubin bud tunakash kardam res charxash az chub bud ohninash kardam va orda 3 bor 4 bor guzrunden va ord xosiyat gum mekund xosiyat amo chiz gum kard va chi mesha da oshu mebanda rangi sang mesha sakh in yan rangi ord yakmay mebanda. Одина Алиев тарзи кор кардани осиёи бобоии обиро ба набирааш ёд медиҳад, зеро завқи набирааш ба ин кор бештар мебошад. вай бо ин васила мехоҳад кори аҷдодонаш идома ёбад. дар хурдсолӣ устодонаш талқин намудааст ки осиёи обиро ба барқӣ табдил надиҳанд. ин анъана то ҷаҳон ҳаст бояд боқӣ монад, зеро осиёи обӣ яке аз нишонаҳои мероси ниёгон аст. ҳамин дастури устод барои шогирди ҷавон сабақ шуд. ордҳо пур шаванд, даҳни лингаро дошта бобо ордҳоро дар линга мебардоранд ва бисёр корҳоро ман калон шавам. албатта инҷа омада кор мекунанд, касби бобома давом мегирад. аммо дар деҳаи сабақи ҷамоати деҳоти лангар қарор дорем, ки ин минтақа ба ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дохил мешавад. анъанаҳои нонпазӣ дар ин ҷо хусусиятҳои хоси худро дорад. ҳоло мо дар назди оилаи авазовҳо қарор дорем ва арӯси ин хонадон ба мо тарзи пухтани нони фатири калонро, ки то ҳар як танӯр то 5 донаро дар бар мегирад, меомӯзонанд. ин зан таманно ном дорад. 35 сола аст. давоми як ҳафта 2 маротиба хамир карда нон мепазад, зеро дар як оила то 10 нафар зиндагӣ мекунанд. нони ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ аз дигар минтақаҳои ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба куллӣ фарқ мекунанд. мардуми Кӯҳистон нони калонҳаҷм мепазанд. хамири он бошад тариқи шир омода карда мешавад. пухтани нони мастчоҳиро ба мо арӯси хонадони Авезовҳо нишон дод. چقدر میسته؟ یک ساعت پس میرسه. таманно ба дирост карда мондани зувола ба танӯри калон оташ мемонад. ҳаҷми танӯри сокинони Кӯҳистон аз танӯри муқаррарии ноҳияҳои назди шаҳрӣ 3 маротиба бештар аст, вале новобаста ба ин то 7 дона нони калонҳаҷм, ки чаппотӣ меноманд, мепазаду халос, зеро ғунҷоиши танӯр ҳамин шумораро дар бар мегирад. یک ساعت پس میرسد.
یک ساعت پس میرسد، یک ساعت بعد دیگر هم میسازه میبنده میکنیم. 2 ساعت وقت در کن دامی اوشوردنش تا بایکلش 1 ساعت وقت میخواد، 2 ساعت وقت میخواد. یک خمیر میکنم، 2 بار در تنور میبندم. اگه مایی 2 پوش میگویم پرد از 6 رو در میگرم و بعد 5-6 با همه بالا میگرم. ҳангоми ба танӯр часпондани нони чапоти боз шир мепошанд. Нони чапоти пурра аз шир омода мешавад. 7 дона нони пухтаи таманно танҳо ба 3 рӯз мерасад, зеро ҷавонони хона ҳангоми корҳои саҳроӣ ки бештар чорводорист, 2 донаи онро дар як рӯз истеъмол мекунанд. аз ин рӯ қаҳрамони гузориши мо таманноро зарур аст ки ҳафтае 2 маротиба нон пазад. بیبی بابام همه خیلی نون کلون میکرد می آمدن. ما اینم فرزنده هوا هم خیلی نون کلون کرده برافزادیم. با فرزنده مانو می آموزیم. آب خیش بیزیم میبین نون ریزونه آرش میکنیم شیر ریزونه بزیم میبین ملایم میبین. ما آب قطعی نمیکنیم شیر قطعی شیر روغانی مسکه هم خیلی نه. мардуми кӯҳистони Мастчоҳ анъана, урфу одат ва фарҳанги ба худ хос доранд. фарқияти ин маҳал аз дигар минтақаҳои кишвар дар нонпазӣ ҳам мушоҳида мешуд. силсилагузоришҳо аз рӯзгори мардуми оддӣ ва зиндагии сокинони кӯҳистон дар нашрҳои минбаъда омода ва пахш карда мешавад. гузориши Мафнушкур ва Азам Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.